салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, як распродажа эълон мекунем бахшида ба иди қурбон. Духтарако, ино некем ҳамаш яктаян, ҳамаям чизое мебинед яктаяй. Мисол чизе интихоб кардед, агар тамом шуда боша, бо дигарша интихоб кунен, сурат мепартом. Хулоса марҳамат, анамин папилное ки мебинен, ҳамаш папилнои дубайский, ҳамаш папилнои фасонай, якчанда доингам ҳастай дар дурунуш, инаиш доингай гилмайда. Ҳамино се либосуш 290 сомона, и даже сатсми намеғалта сар либос, инам хели папилнои фасони сангдор. Марҳамат бинен, кадомиш мақул меша омада нависен. Ино бисёрш якта мондагай. Санга бинен чихе хушрӯзадагай. Ина ино се либосуш 290 сомон. Бинен чихе папилнои хушрӯай. Чихеле гуфтум ида ҳатто 100 сомон намеғалтая либосуш. О, бисёруш якдонаги мондагай барои авай духтарако. Агар наёфтен, ягонтаи дига интихоб мекунен баъд. Хулоса ина нигоҳ кунед, инаям гулмайда ки хушрӯи се санга диден. Аҷоибу так доинган, иям ҳамин нархай. Ина духтарако, ишам доингай. Баъд ози бо санги хамилён дигар хелшам нишон метим. Ина иям ҳама хел. Се либосуш 290 сомон. Духтарако, ай се такам равон намекунем. Ана иям фасонай. И атласный итальянка меганам хели ай. Иҷада ози якта доингай. Ина нигоҳ кунед, и гилиясад 60 сум буд. Ҳози иям аму сеташ 290 сум. Сеташ 290 сомон шудагай. Ина мудамам хел. Хулоса духтаракои азиз, ҳамаш хушрӯан. Ҳамаи ҳаминое ки ман нишон додистам, папилнои фасонакан, хамилён, сангои хамилён. Ягонташ простой нестам, бовар кунен. Мана ин бошад дубайский паплин меган, амун паплин. Ана ҳаст анаин гул, беҳад гили фасонаки хушрӯвак. Инчунин аз анаин гили атласни бо ҳастай. Надиден? Азиям ҳастай. тамошо кунед, кадомиш ки маъқул мешава, шумо омада нависен. Нигоҳ кунед, аз инам ҳами хел се либос, мисол ай ҳамаш яктаи гирен, се либос шава 290 сомон ва аз анаин мондагай. Дар хотир дошта бошед, ин 150-160 сомон буд. ҳозир бошад ҳатто 100 сум намеафта. хулоса дархост кунен, кадомиш дар кор меша сурат гирифта мада партоен духтарако.